Салом алейкум, дӯстони азиз. Маҳмад каталоги нави атомӣ уже дастраси мо шуд дар Тоҷикистон. Дар ҷо ҳама маҳсулоту ҳастад ва касоне ки то ҳол дар ширкати атомӣ регистратсия наштагием метонем ки дар ватсапи мо бинависе оиди кор машқ ва мефаҳмон. ҳозир духтарако машқ мода маоши ҳамин 3 моҳ ҳама мемонум нигоҳ кунед. $8500 дар 3 моҳ. Шумо мегӯед ки вай кор зуд буда. $8500 дар 3 моҳ и вақте мешавад ки шумо 1 сол меҳнат мекунед, яъне ки 1 сол дар бораи маҳсулот меомӯзед, кора ёд мегиред, ҳамин хеле ойлик мегиред. Ҳама одам метавонад гирифта. Коргарои ман одамое ҳастанд ки на видео мекунанд, на ҳичи аймада зиёд маош мегиранд. Барои кор дар ширкати атомӣ рақамои мода бинависед. Дар ин ҷо хеле кор осон аст. Ҳамагӣ 1 бор дар 6 моҳ харид мекунед, 2 одам мебиёред. Лекин ҳар одаме ки овардед, ваям бояд 2 одам биёра ва 1 бор дар 6 моҳ харид кунад. ҳамин хел шумо зинаҳои баланди атомида мебиёред ва маҳсулоти беҳтарини ширкати атомира дастрас мекунед бо нархҳои хеле ҳам арзон. маҳсулоти атомӣ дар ҷои якум места дар тамоми дунё. Корейская косметика. Барои ҳамин дер накунед, бинависед оиди кор, ман худам мефаҳмам ва дар командаи худам шуморо ҳамроҳ мекунам. قیمت کردم ارزان بودی چه نمیخرید گرایش متر شدن شون جو انا خاله متریال ایپک داریم فروش تورецки 750 сомоним казда маҳбуб скрин шот кунад ватсап мода роид кунад ватсапа дар роид кунад духтарҳо бихаред ана барай коричневый хушрой богатый цвет ҳамин дар назари то коричневый ветова. манам чанд бор видеош дамега бегӯ чапана хои чапана ва метонед ранги парда ду тарафа ана баъд ана ин моддаи металлик ипек ранги дастархони тихоз стиралка дохтумша там ҳавзамондагӣ фақат гӯш менам интернет надорад чӣ кадомша мехари ака форидод арзон мекуна хешута бурода бекунадане скамандане намедонам хусро ҳамаси се бало туи свет гирам надорум маоли агон таи сотурта вапшета ба агон хел турта надорум кризис чира зад бошикаст робаха грип шуда бода иҷа киртафурӯшӣ қачи ин гапо маълудам тари буд роҳат мекунад танад хусият наида бигири танад роҳат мекунад ин созаха нормалияю ина ҳар аз бори материала дар хонаи мо дӯстои азиз инаҳои материалои босбориравӣ тайёр думолош қати дӯстони азиз иҷада пиёз шинондиян чӣ шинондиян анаи глои ки ман Москва харида будам рамашкоша ашани ҳаминҷа харидагием нами рамашкоҳора ман ёра мешинонам ирӯз рӯзи глӯшинония дар хонаи 22 март июда глои майда қадошон пастака мешинонам хок харида будем ку ӯ рӯз амура кушодаистиян меган чи хеле хок боша дӯсто ин хок кати пору буда илимчаш 70 сомон буда 70 сомон 50 кило гуфарма то вай дафъа мо арча харида будем ку ман хеле чӣ харида будем инамё гулай гуфт мада фурӯхтам фурӯшанда раҳмонал мега чи хеле гулай гуфтам ман намедонам суратош буд неки да ҳамҷоя дӯстони азиз баъди ифтор ман иҷаро уборка кардистам видеот гузашту
порядка кадисем нигоҳ кунед бардакай анаку мара бигин ба фикри шумо инами сиёҳиёи чияй да ҳама даро анам хали сиёҳияй аз машмуда нишон медиҳам ҳама даро да де бои сиб сиёҳ буд майқа шакидум шон медонед чӣ се вариантай ма мегум ки ё инами дуди паша мемонам ку ҳаваяй ё ами витишка кор намекуна ё ки печкаи пуф мекуна ку ҳавай да комментария бинависе ки ира ба чӣ биравонам ман ира фери катилатаро шакидум нарафтак ягон намуд средства барои тахта пахта ҳастай мумкин ана ман намедонам ки чӯ ҳамаашам хай сиёҳ шудаде шакидам и шавли нашакидамо ина дигарон шакидам нумаке гуфти одамо рафти на амқа сахт мешакум намерава аз чӣ бошад ин ҳамаи чира нимҷа порядка кадан дар кор банка манка чизои бидар кора ана камтарак обода ҳама ҷона пуста каданӣ бихре ё инаи кор намекуна вроҷбе кор мекуна биҷи қиш бачама шамолира чӣ кор кардам таришид намедонам ягон болчикаш ғалтид вой дод шамоли уро ма чӣ коре кардам дӯстои азиз авҷа ов чакидестай чӣ таиҷада ов мечакидай хосанамо хали киштам ба инаира чӣ ки тоза мекунан инаира зардиёша на комментария бинависен инҷада веснаш богатство ролтон молтонам хали чизо ана реклама одамое ки реклама мегирам барои чӣ рекламаҳои шумо сари вақт намебарояд ке дамҷа барое ки дар тоҷикистон инаи рӯз чандума 22 бардакабине уборка кардистама 22 мартай то ба ҳози дӯстои азиз мо свет надорем ина соат чанд шуд рамнали 10 шуд свет мурд ма монтаж кардиста будам монтаж ма уже тамом кардиста будам инами охири кадрда будам свет мурд ана барои ми шумо видео дер мебироянд дӯстои азиз бо сари ира ма то метим да чи ютуб мепартом бечора нав мераса ки бо свет мемра барои ми рекламаҳо камкам дер мешаванд мисол мегӯи чӯ пагаҳ нашуд пагаҳ гуфтӣ ина хеле коро мешавад и ними видео ай россия дӯстои азиз ними видео ай тоҷикистон видеои россия рӯз монтаж карда партофтестам одамо навак свет мурд чой нон ода ё чон расидесай омадестиян ман худмамозу мехезам ягон чи мехрам бо мирам хоб мирам насиб бо соати ами қариби 4 бояд ки гирон шава вай барои сари хирак свет шамам надорем ирӯз аёдмон биромада ки шам бигирем анам хали вазиятҳо дӯстои азиз мо шумо мегӯед ки шумо монтаж намекунед нон кофтестен наёфтум мега ман ҳаминҷа шида будам ини видеоро ба шумо мебинем маҷро монтаж кардиста будам буш худ порядка кардиста будам хайр дӯстои азиз то видеои оянда дар амони худо бошед худо гӯе ки светои мо тез биёяд мо шумода тез видео кунем якум бор ман дистам ки то инами мавсима одамо свет надоранд тимболи душанбе шаҳри душанбе ҳеҷ вақт иқадар вақт бесвет набуд ҳамада хайр набоша ана дӯстои азиз ирӯз 23 марта то ба ҳозира мо свет надорем